бахши қирғизии радиои озодӣ рӯзи 30 июл навишт ки мошини намояндаи президенти қирғизистон дар умури барқарорсозӣ ва рушди деҳаҳои назисарадии вилояти Ботканд Маъмурҷон Раҳимов дар марзи ин кишвар бо Тоҷикистон сангборон шудааст. маъмурияти вилояти Ботканд гуфтанд, ҳодиса 29 июл дар деҳаи Тоштумушқи ноҳияи Ботканд рух дод ва ҳоло таҳқиқи он оғоз шудааст. ҳодиса замоне ба амал омадааст ки Раҳимов ҳамроҳи муовини аввали намояндаи президенти Қирғизистон дар Ботканд ва муовини раиси ҷамоати деҳоти Оқсой аз хонаҳои барқароршуда дар деҳаи мазкур боздид карда ба самти деҳаи Тоштумушқ мерафтанд. ба огаҳии маъмурияти Ботканд вақти мансабдорони қирғиз аз хонаҳои сӯхта боздид мекарданд, гӯё 15-20 сокини деҳаи Хоҷаи Алои Тоҷикистон ба назди онҳо омаданд. миёни ҷонибҳо баҳс сар зада, дар натиҷа мошини муовини раиси ҷамоати Оқсой сангборон шудааст. намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи ду кишвар баъди ҳодиса дар марз вохӯрданд. сардори пулиси Исфара ваъда додааст ки амалкарди шаҳрвандони Тоҷикистон санҷида шуда, ҷуброни зарари расида пардохт мегардад. ҳамчунин дар доираи қонун зидди шаҳрвандони Тоҷикистон ки сангандозӣ карданд чораандешӣ мешавад, афзудааст манба. тарафи Тоҷикистон то ҳол ин ҳодисаро тавзеҳ надодааст.